салом алайкум бонувони азиз. имрӯз мехоҳам ман шуморо ба кор даъват кунам. занҳои меҳрубон, шумо мехоҳед дар хона нишаста барои худ маблағ ба даст биёред. ин кор барои шумо. фурсати хубро аз даст надиҳед. ман низ коргари Фаберлик ҳастам ва аллакай маош мегирам. занҳои азиз, касоне ки мехоҳед кор кунед, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. ҳатман шуморо регистратсия мекунем. обучение бепул аст. ҳамаи молу маҳсулотҳои компанияи Фаберлик мо занҳо барои зиндагимон истифода мебарем. беҳтарин молу маҳсулотҳо дорад компанияи Фаберлик барои кӯдакҳо, барои занҳои азиз ва барои мардҳо. ҳамаи чиро метавонед аз компанияи Фаберлик ба даст биёред ва бо скидкаи калон ва боз маблағҳои хубро ба даст меоред. хело хушҳол ҳастам ки дар ҳамин компанияи Фаберлик ман кор мекунам ва ба шумо занҳои азиз тавсия метиҳам, фурсати хубро аз даст надиҳед. як бор худтонро бисанҷед. ман шуморо мехоҳам ба командаи худмон таклиф кунам. занҳои азиз, биен қатимо якҷоя кор кунед ва соҳиби маошҳои хуб шавед. дар компанияи Фаберлик диплом ё ягон чи омӯхтан дар кор нест. занҳои азиз, дар компанияи Фаберлик фақат телефони дастӣ ва интернет. боз мо занҳо хешу таборҳо дорем, дугона дорем, хоҳар, апа. ҳамаи наздиконро ба кор даъват мекунем ва боз соҳиби маошҳои хуб мешавем. агар ки ҳамин хешу таборҳои худатонро регистратсия кунед айтаги худатон ва тез тез ба қуллаҳои баланд мерасед. беҳтарин кор барои занҳои азиз, марҳамат дер накунед. чизе ки нофаҳмо аст, занҳои азиз, метавонед ба ҳамин рақамҳои рӯи экран занг бизанед. боз ман ҳамаашро хушрӯ дар тариқи ватсап мефаҳмонам. агар хоҳед молу маҳсулотҳои Фаберликро заказ кунед, марҳамат ба ман занг бизанед. ҳатман заказҳои шуморо бо скидка оформид мекунам ва ба адресотон равона мекунем. интизори зангҳои шумо ҳастам бонувони азиз. худо нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.